бори аввал пас аз маҳкум шуданаш пайвандони Маҳмурод Одинаев муовини зиндонии раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон бо ӯ мулоқот карданд. Ин дидор баъд аз 1 солу 3 моҳ имконпазир шуд ва наздикони Одинаев мегӯянд аз вазъи саломатии ӯ дар зиндон нигаронанд. Мулоқот низ дар беморхонаи зиндони Ваҳдат баргузор шуд. мақомот ҳамчунин иҷоза доданд ки 2 фарзанди Одинаев ба дидори падар расанд. тавре хабар дода будем, Маҳмурод Одинаев бо айбномаи авбушӣ ва даъват ба сарнагунии ҳокимият ба 14 соли зиндон маҳкум шудааст, ҳарчанд худи ӯ ин айбномаро қабул надорад. ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод бо пайвандони Одинаев гуфтугӯ дошт ва ҳам аз мақомот ин масъаларо пурсон шуд ва ҳоло дар студия дар бари ман аст. дуруд бар шумо. хуб, баъд аз ин мулоқот пайвандони Маҳмурод Одинаев чӣ мегӯянд? бибинед, онҳо беш аз ҳама вазъи саломатии Маҳмурод Одинаев дар нисбати вазъи асафбори саломатии ӯ изҳори нигаронӣ мекунанд. худ ё аз саломатиаш шикояти зиёд дорад ва ӯ ба хонаи дидор бо асобағал даромадааст ва 2 нафар ҳам аз 2 тарафи ӯ нигоҳ дошта овардааст. вай гуфтааст ки дар ин муддат 3 дафъа бистарӣ шудааст. мегӯяд ки то боздошт саломатиаш хуб буд ва як бор ҳангоми боздошт ва баъдан борҳо аз тарафи нозирони боздоштгоҳи муваққатӣ ва кормандони раёсати ҷиноятҳои созмонёфтаи вазорати кори дохилӣ шиканҷа шудааст. ин мавзӯъ матраҳ шуда буд, вале мақомот фактҳои зарбулат ва шиканҷа шудани Одинаевро рад мекарданд. Одинаев ба наздиконаш аз бепарвоии пизишкои беморхонам низ изҳори норизоӣ кардааст ва мегӯяд ҳам миён ва ҳам пойҳояш маъюб ҳастанду аз сармохӯрдагии аъзои баданаш шифо наёфтааст. оё ӯ аз ин вазъаш ба раёсати зиндонҳо ё додситони нозир шикоят бурдааст ва назари онҳо ба ин гуфтаҳо чист? дар гузашта мақомоти марбута дар нишастҳои хабари шиканҷа шуданро рад карданд. дар додгоҳ шикояти ӯ баррасӣ нашуд, ҳолон ки бинобар қонунҳои Тоҷикистон додраст мебоист бо шунидани аризаи шиканҷа тафтиш онро талаб мекард. аммо имрӯз дар робита ба ин масъала як намояндаи раёсати иҷрои ҷазои вазорати адлия гуфт ки дар зиндон нисбати Одинаев бадрафторӣ нашудааст ва ӯро то замони маҳкум шуданаш дар ҳолати маъюбӣ ба зиндон оварда буданд. худи Одинаев ҳоло бештар талош дорад дар муроҷиатҳо ба мақомот бегуноҳии худро собит кунад. вай гуфтааст ки даъват ба гирдиҳамоӣ ба ҳеҷ ваҷҳ даъват ба сарнагун кардани ҳокимият нест, балки даъват ба баёни мавқеи худ аст. به همین دلیل Одинаев حتی زیر متن розигиаш ба کاهش مهلت جزا طبق قانون عفو سال گذشته امضا نگذاشته بود. او را برای یک نوشته‌اش در فیسبوک محکوم کردند. حالا 2 فرزند دیگرش هم در زندان قرار دارند. تشکر برای صحبت. Одинаев ҳуқуқшинос аст و яке аз фаъолони барҷастаи ҷомеаи шаҳрвандӣ шумурда мешавад. Одинаев пеш аз зиндонӣ шуданаш раиси комиссияи дифоъ аз ҳуқуқи маҳбусон ва аз раҳбарони эътилофи зидди шиканҷа дар зиндонҳои Тоҷикистон буд ва ба ҳимояи ҳуқуқи маҳбусону ифшои мавридҳои бадрафторӣ нисбат ба маҳбусон машғул буд. фаъолону мухолифон боздошту эълони иттиҳом зидди Маҳмурод Одинаев ва писаронашро таҳризишуда меноманд.